ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. Дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 ва барномаи давлатии шаҳри сабз, ширкати Яктакси бо роҳандозии намудани лоиҳаи электромобил 8 адад воситаҳои нақлиёти сабукрави барқиро ба шаҳри Душанбе ворид намуд. баъди таҳлили омори бозоршиносӣ, ширкати мазкур тасмим гирифтааст ки хизматрасонии кироявиро ба мусофирон дар шаҳри Душанбе бо истифода аз электромобилҳо ба роҳ монад. барои пешниҳод кардани маълумоти бештар оид ба амалисозии лоиҳаи электромобил дар шаҳри Душанбе, Нозир Холов, роҳбари лоиҳаи электромобил дар ширкати Яктаксиро ба суҳбат даъват намудем. Хуш омадед. Саломат бошед. дар оғози суҳбат мехостам бигӯед ки чӣ зарурат пеш омад то лоиҳаи электромобил дар шаҳри Душанбе таҳия гардад, татбиқ гардад, аз кадом барномаҳо иборат аст? ҷаҳони муосир ба ҳолати тағйирёбии иқлим гирифтор шудааст ва бисёр муносибатҳои ҷамъиятие ки ба миён меояд дар тамоми ҷаҳони муосир оқибати зараррасонӣ ба иқлими кураи заминро оварда мерасонад ки ба несту нобуд шудани сарватҳои замин ва дигар ҳолатҳое ки боиси ба вуҷуд омадани аксар бемориҳо низ ҳам ба миён омаданаш мумкин сар мезанад. ва ҳаминро гуфтан надаркор аст ки олимони соҳаҳои мазкур, хусусан олимони соҳаи экология ба хулоса омаданд ки бояд муносибатҳои ҷамъиятӣ, истифодабарии иқтисоди миллии ҳар як давлат бояд ба нигаҳдории сарватҳои табиӣ равон карда шаванд ва мутобиқат карда шаванд. аз он ҷумла сарвари давлат, пешвои муаззами миллат, президенти кишвар муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ки соли сипарӣ қайд карда гуфтанд ки вобаста ба тағйирёбии иқлим бояд иқтисоди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба ин мутобиқат карда шавад ва тибқи пешниҳоди пешвои муаззами миллат бартариро бар энергияи сабз ба соҳае ки вобаста ба нигаҳдории иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда мешавад, афзалияту бартариҳоро пешниҳод намуда. аз он ҷумла барои ворид кардани чунин воситаҳои нақлиёт, электромобилҳо, электробусҳо ва монанди ин таҷҳизотҳои техникию воситаҳои нақлиёт бартарӣ дар намуди озод кардан аз пардохтҳои гумрукӣ ва андозбандӣ пешниҳод карданд. мо низ соли ширкати Яктакси соли 2020 барнома лоиҳаи электромобил дар ширкати Яктаксиро таҳризӣ намудем ва роҳандозии онро тасмим гирифтем ки соли 2022 инак ба кор дарорем, ба роҳ дарорем ва лоиҳаи мазкур лоиҳаи бисёр ҷониба ва дарозмуддат мебошад. аз он ҷумла мо дар марҳилаи аввали ҳамин лоиҳа қарор дорем ки номгузории онро мо ба марҳилаи озмоишӣ гузарондем ва дар ҳамин самт мо мехоҳем ба тамоми мардуми кишвар аз бартариятҳои ҳамин воситаи нақлиёт ки бевосита ба мутобиқ намоии экологии ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шудааст, ба он муаррифӣ намоем. ҳангоми ворид кардани электромобилҳо аз пардохтҳои андозиву гумрукӣ озод будед? бояд қайд кард ки паёми солонаи пешвои миллат ки аз он сабаб ки дар моҳи декабри соли гузашта ироа карда шуд, мо дар ин ҳолат қарор надоштем ва мо гумон мекунем ки ин ғамхории сарвари давлат дар муносибатҳои минбаъдаи мо низ аз ҷониби ширкат ҳис карда мешавад ва он барои мо хеле сабукиёро ба миён мебиёрад. то ин марҳила набуд? бале, то ин марҳила набуд. электромобилҳо чанд муддат марҳилаи озмоиширо мегузаранд? ҳозир ба фаъолият оғоз карданд? мо дар ҳолати озмоишӣ қарор дорем ва мо дар ҳолати озмоишӣ таснифоти техникии онро аз санҷиши мутахассисони соҳаи техникӣ гузаронда истодаем ва ҳамчунин муаррифии онро ба тамоми шахсоне ки ҳавасманд ҳастанду омада нигоҳ мекунанд ва хабар мегиранд, маълумоти муфассалро ба онҳо медиҳем ва ҳамчунин мо дар роҳҳои шаҳри Душанбе онҳоро мавриди истифода қарор дода истодаем ва гумон мекунам ки дар нимаи аввали фасли баҳор мо онро мавриди сафарбар ба хатсайрҳои мусофиркашонии кироя ба роҳ мемонем.
айни замон кадом корҳо рафта истоданд ки электромобилҳо ба роҳ бароянд, мусофиркашонӣ анҷом диҳанд? бояд қайд кард ки фаъолияти асосии ширкати мо ба хизматрасонии мусофиркашонии кироя равона карда шудааст ва ин воситаҳои нақлиёт махсус барои ҳамин самти хизматрасонии мусофиркашонии кироя сафарбар карда мешаванд ва бо ин масъала мо корҳои шартномабандиро бо ронандагоне ки бо ширкат шарик мебошанд бо онҳо роҳандозӣ намудем ва дар як маврид мо ҳолатҳои насб намудани стансияи қувваи барқдиҳӣ онро ба роҳ мондем ва ният дорем ки то охири соли 2022 10 адад чунин стансияҳоро дар тамоми миқёси шаҳри Душанбе насб намуда ба истифода қарор диҳем. хуб ҳангоми озмоиш кадом унсурҳо, кадом хусусиятҳо мадди назар гирифта мешаванд? унсурҳои суратнокии воситаи нақлиёт пеш аз ҳама бар назар гирифта мешавад. Баъд тобоварӣ ба иқлим, бениҳоят ин масъалаи муҳим аст ки тамоми ронандагонро мавриди таваҷҷӯҳ қарор медиҳад, онро ҳам низ ба назар мегирем. Баъд ҳолати харҷ шудани қувваи барқ дар хатсайр буданашон, мо инро ҳам мавриди озмоиш қарор дода истодем. Аз он ҷумла аз тарафи мо муоинаи техникии худи стансияи қуввадиҳанда низ гузаронда шуда истоданд ки то ҳадду андозае мо муайян менем ки ба талаботи стандартӣ мувофиқат мекунад ё не. худи электромобил муҳаррикҳои дарунсӯз надоранд, бензину газу сӯзишвории дизелӣ масраф намекунанд ҳангоми ҳаракат. Танҳо бо қувваи захиравии нерӯи барқ ҳаракат мекунанд. Бале, дар он батареяи барқӣ ҳузур доранд ки танҳо ба воситаи вай тамоми низоми муҳаррикии воситаи нақлиёт ба кор дароварда мешаванд. рондани чунин автомобил ягон талаботи ҷиддӣ надорад? Не, танҳо ҳамун ҳаст ки мувофиқи қоидае ки дар таснифоти техникӣ муайян карда шудааст, қоидаҳои ҳамун техникӣ онро бояд риоя кард ҳангоми рондан ва он аз қариб ки аз таснифоти техникии воситаҳои нақлиёте ки бо сӯзишвории анъанавии газу бензин ва дигар намуди нафти маҳсулотҳои нафтӣ иборатанд фарқияте надоранд. шумо муайян кардед ки дар роҳҳои ҳамвор чӣ гуна мераванд, дар роҳҳои баландиву пастиву нишебӣ чӣ гуна мераванд? як чизро бояд қайд кард ки дар роҳҳои ҳамвор ки шаҳри Душанбе аз ин роҳҳо иборат мебошанд ва тармиму таҷдиди роҳҳо низ ба талаботи муосири ҷаҳонӣ мутобиқат карда шуданд, бениҳоят бо фароғату бароҳат ҳастанд ва хароҷоти қувваи барқ дар ҳангоми рондан дар чунин роҳҳо мувофиқи талаботи техникии он ҷавобгӯй мебошад ва агар мо воситаи нақлиёти электромобилро дар роҳҳои баландкӯҳӣ ки тамоми зиёда аз 90% ҷумҳурии Тоҷикистонро қаторкӯҳҳо иборат мебошанд ва роҳҳои баландкӯҳ доранд, дар он ҷо хароҷоти қувваи барқ 2 баробар зиёд сарф карда мешавад ки ба талаботи техникии худи ҳамон истеҳсолкунанда ҷавобгӯ мебошад. яъне мушкил дар ин аст ки қувваи захиравии нерӯи бар зиёдтар сарф мешавад. Суръатнокии равиши нақлиёт ягон халалдор намешавад? Не, халалдор намешавад. суръатнокии худи воситаи нақлиёт ба 150 км/соат баробар мебошад ва суръатнокии ниҳоиш бале ва тибқи муқаррароти техникӣ ва мо онро озмоиш кардем дар 10 сония 100 км/соатро тай менамояд. чанд батарея дорад? батарея якта батарея калон дорад ва ҳаҷми ғунҷоиши он ба 38 кВт баробар мебошад ва ҳамун стансияе ки мо дар назар дорем таҷҳизотҳои техникие ки қувваи барқ медиҳад, агар он дар воситаи нақлиёт дар қувваи барқӣ дар стансияи қувваи барқӣ ширкат агар нерӯ дода шавад, дар он дар давоми 30 дақиқа зиёда аз 80% он пурра нерӯ дода мешавад ва ба 220 км равона мешавад. Агар мо онро ба 100% нерӯ тиҳем, пас он ба мувофиқи таъиноти техникӣ ба 278-300 км масофаро тай карда метавонад. яъне бо гирифтани як маротиба нерӯ то 300 км тай карда метавонад. мекунад. бо васлаки 220 волт. бо васлаки 220 волт дар ҳолати хонагӣ, яъне ки мо метавонем дар давоми 5-7 соат онро нерӯи 100%, яъне 38 кВт-ро таъмин намоем. яъне ин вариант ҳам ҳаст? Бале, вай дар дохили худи воситаи нақлиёт иборат аз ноқилҳои ду намуд ноқилҳое ки яктиаш ба ҳолати дар ҳолати хона ба нерӯи барқ додан иборат мебошад ва дигараш бо стансияи қувваи бардиҳӣ ки мо бо он
ҳамун комплектация ҳамун худи электромобил дохил мебошанд. хуб воситаҳои нақлиёти сабукрав истеҳсоли кадом ширкат ва ё давлат ҳастанд? Ширкати Яктакси бо ширкати Автомобил сервис ЛТД ширкати Ҷумҳурии Халқии Хитой қарордод ба имзо дода шудааст. Тибқи ин қарордод мо ба зимма гирифтем зиёда аз 100 теъдоди шумораи чунин воситаи нақлиётро дар давоми соли 2022 ворид намоем. Ин намуди воситаи нақлиёт худи истеҳсолкунандагони давлати федеративии Олмон мебошанд, ширкати Volkswagen ва истеҳсолоти он дар худи Ҷумҳурии Халқии Хитой ба роҳ монда шудаги ҳастанд. Моҳлати дарозумрии батареяҳо чанд сол доранд? мувофиқи таснифоти техникии воситаи нақлиёти Volkswagen муҳлати батареяи ба он насб карда шуда ба 5-7 сол баробар карда шудааст. воситаҳои нақлиёти барқӣ чӣ бартариятҳои технологӣ доранд? Агар аз рӯи андоза гирем, вазни воситаи нақлиёти электромобили навъи Volkswagen Еlavida ба 1,5 тонн баробар аст ва дар он низоми муҳаррикии он пурра аз низомҳои электрикӣ баробар мешаванд ва худи батареяҳои аккумуляторҳои электронӣ дар он насб карда шуда ҳастанд. Баъд ҳангоми ронда ба кор даровардани воситаи нақлиёт ва рондани он ягон хел овозҳои техникӣ ба назар намерасад, онҳо пурра беовоз мебошанд. Онҳо аз истифодаи маҳлулҳо ва равғаниҳои молиданӣ пурра маҳрум озод мебошанд, чунки дар он ин чизҳо вуҷуд надоранд ва чунин хароҷотҳо низ барои ронандаго талаб карда намешавад ҳангоми нигоҳубини чунин воситаи нақлиёт. Ва аз рӯи рондан дар ҳолати роҳат, фароғати мизоҷон, мусофирон ва худи ронандагон қарор мегиранд, мо онро дар ҳамин чизҳо бартариятҳоашро мебинем. хуб салони кушоду барҳаво? Бале, салони кушодам дорам. Бале, кондисионер, низоми гармидиҳӣ? низоми гармидиҳӣ ва сардиро низ ба воситаи қувваи барқӣ, низоми қувваи барқӣ ташкил карда мешавад. хуб об, антифриз, равғани гидравликӣ дорад? аз маҳлулҳои моеъе ки шумо номбар кардед, танҳо маҳлули антифриз вуҷуд дорад ки барои нигаҳдории ҳарорати худи низоми таҷҳизоти воситаи нақлиёт равона карда шудагиаст. қонунгузории соҳаи нақлиёт барои истифодабарии электромобилҳо ба бозбинӣ эҳтиёҷ дорад? чӣ хеле ки мо қайд кардем, ин лоиҳаи навоварӣ мебошад, ноухау гуфтани мафҳум ҳаст, истифода бурда мешаванд ва ҳар як чизе ки дар муносибати ҷамъиятӣ нав ба дунё меояд, он ниёз ба танзими қонунгузорӣ дорад. албатта ин ҳамчун инқилоби технологӣ ҳисоб мехӯрад. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз ин чиз бархурдор шудааст. ман аз ин хушбахт мебошам ва фикр мекунам ки тамоми мардум низ ба ин баҳраманд мебошанд, чунки ин чизе ки нав дар муносибати наве ки дар рӯи ҷамъият пайдо мешавад, он ниёз ба танзим даровардан талаботи қонунгузорӣ, санадҳои қонунгузорӣ ва санадҳои меъёрӣ зери қонунӣ ниёз талабот дорад. Масалан, муоинаи экологӣ озод мебошад, чунки аз худи ин мошин маводҳои заҳролудшаванда истихроҷ намешаванд, он пурра аз ин чиз озод мебошад. мошинҳои аз партов озод? Бале, лекин мо бояд дар самти қонунгузории соҳавӣ бояд ҳамин чиз талаботро ҷорӣ намоем, ки онҳо бояд пурра озод карда шаванд аз ин чиз. Ва аз он ҷумла дигар масъалаҳои муҳиме ҳастанд, ки ниёз ба танзими қонунгузорӣ дорам ва ман фикр мекунам, ки мо чунин масъалаҳоро дар самти мусоҳибавӣ бо мақомотҳои давлатӣ анҷом дода истодем. Муроҷиатҳо низ аз ҷониби мо пешниҳод карда шудааст, хусусан ба мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри Душанбе. Қонунгузорӣ агар ислоҳот ворид шавад, тамоми иштирокчиён, ҳатто шаҳрвандони оддии ҷумҳурии Тоҷикистон аз он истифода мебаранд. метавонем нархи миёнаи автомобилро қайд кунем, ки барои ширкати шумо чӣ қадар афтод? ҳангоми аз назаргузаронии бозори электромобилҳо дар ҷаҳон, хусусан мо бисёртар чунин аз назаргузории таҳлилҳоро мо дар Ҷумҳурии Халқии Хитой анҷом додем. мо ҳамин воситаи нақлиётро вобаста ба хусусияти техникӣ, масъалаи арзиши онро ба назар гирифтем. Аз ин ҷумла ин арзиши воситаи нақлиёт Volkswagen Еlavida барои ронандагони кироякаш дастрас мебошад. бо истифодадиҳии электромобилҳо нақша доред, ки дар оянда
масалан барои тай намудани ҳар километр роҳ арзиш камтар шавад? албатта мо ин ҳолатро дар марҳилаи дуюми лоиҳаи худ мебинем ва як чизро бояд қайд намоем ки вобаста ба муайян кардани нархи хизматрасонӣ дар мувофиқат талаботе ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шудааст ки мо онро бояд бо хадамоти зиндагии инсонии шаҳри Душанбе мувофиқа намоем ва дар назар аст ки дар он хароҷотҳое ки ширкат дар асоси истифодабарӣ дар бар мегирад, боз арзиши истеҳлокӣ, яъне ки амортизатсия мегӯянд, батареяҳои истифодабурдашавандаи худи воситаи нақлиёт ба назар гирифта шаванд ва мо ҳар чӣ зудтар кӯшиш ба харҷ метиҳем ки нархи хизматрасонӣ баланд наравад, рақобатпазир бошад, нисбатан арзонтар шавад. Мисол ин марҳилаҳои баъдӣ мешаванд. Бале. хуб дар бораи ранги сабзи худи воситаи нақлиёт чӣ гуфта метавонед? Таксиҳои мо қисми болош ранги зард дорад. Рости гап оиди ранги сабзи воситаи нақлиёт як масъаларо ба шумо мерасонам, як маълумотро ба шумо медиҳам ки ҳангоме ки мо пешниҳод кардем ҳамин лоиҳаи электромобил дар ширкати як такси ба мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри Душанбе, баъд аз баррасии он аз ҷониби раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Исломи Эмомалӣ як иқдом пешоварӣ шуданд ки ранги ин воситаи нақлиёт ба ранги сабз оро дода шавад, чун рамзи энергияи сабз. Мо аз ин чиз рости гап хабардор набудем, бархурдор набудем ва барои мо як аҷиб тоф ва фикр мекунам ки ҳақиқатан агар шумо назар кунед ки дар роҳҳои Душанбе воситаи нақлиёте ки бо рамзи сабз гирдиҳамоӣ мекунад, албатта як рӯҳияи баланди инсониро вай мекунад ки чун ин воситаи нақлиёт ба иқлим, ба муҳити зист зараррасон намебошад ва бисёри мусофиронро таваҷҷӯҳ медиҳад. нақшаҳои ояндаи шумо чӣ гуна аст? мувофиқи барномаҳои лоиҳа. нақшаҳои ояндаи мо, чун ма гуфтем лоиҳаи мо лоиҳаи бузург аст ва дарозмуддат аст ва мо дар марҳилаи аввал дорем, барои худ вазифа гузоштем ки дар соли 2022 мо ба марҳилаи дуюм гузариш намоем. Дар марҳилаи дуюм мо мехоҳем нуқтаҳои хизматрасонии таъмири воситаи нақлиётро ташкил намоем. ин дар нақша аст ки дар моҳи марти соли равон инро ба роҳ монем ва дукони фурӯши қисмҳои эҳтиётии онро ба роҳ монем ва шумораи воситаи нақлиётро барои мусофиркашонӣ кироя ба 100 адад расонем ки барои хизматрасонии халқу миллати мо сафарбар карда шаванд ва дигар лоиҳаҳо низ мо барои худ таҳризӣ намудем ва фикр мекунам ки агар аз ҳамавақт дар саҳифаҳои корбари ташкили ширкати мо қарор дошта бошанд, онҳо маълумотҳои бештар мегиранд. ташаккури зиёд барои пешниҳоди маълумоти муфассал оид ба истифодабарӣ ва бартариятҳои электромобил ҳамчун як автомобили сабукравӣ кироявӣ таксӣ. Саломат бошед. бинандаҳои гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар робита ба истифодадиҳии электромобил ва амалӣ шудани лоиҳаи электромобил дар шаҳри Душанбе мо суҳбат доштем бо Нозир Холов, роҳбари лоиҳаи электромобил дар ширкати як таксӣ. дар охири барнома ин нуктаро таъкид менамоем ки солҳои охир бо баланд шудани арзиши маводи сӯзишворӣ ки таъсири манфии худро ба тамоми соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёту соҳаи хоҷагии халқ расонид, истифодаи электромобилҳо қадами минбаъдаи рушд дар нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. инҷо барномаро ба итмом мерасонем. саломату хонобод бошед.